Бинандагони арҷманд, ассалому алайкум. Дар Симои Мустақили Якум барномаи тозаэҷод бо ном «Дар суҳбати соҳибдилон» манзури шумост. Ин андеша ҳамешагӣ дар зеҳни мо буд, таҳияи як барномаи нав, ки вобаста аз ин мавзӯъ, аз мавзӯе ки дар ин барнома нафароне иштирок мекунанд, ки нафарони воқеан соҳибдил ҳастанд, инсонҳое ҳастанд, ки дар ҷомеа сухани худро доранд, таъсири худро доранд, сухани онҳо дар ҷомеа вазни худро дорад, нафароне ҳастанд, ки барои ҷомеа сухани гуфтанӣ, сухани дилро доранд. Ва бесабаб ин барномаро низ «Дар суҳбати соҳибдилон» нагузоштаем, то шавад аз ин дил ба он дилҳои дигар таъсире расида бошад ва он дилҳои дигар низ аз ин дил баҳрабар шуда бошад. Ва чун барномаи мо дар рӯзҳое сурат мегирад, ки моҳи шарифи Рамазон фаро расидааст, оғоз имрӯз рӯзи аввалини моҳи шарифи Рамазон аст, аввало ҳамаи шумо бинандаҳои арҷмандро бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон самимона муборакбод мегӯям. Бигзор аз файзу баракоти ин моҳ ҳамешагӣ зиндагии мову шумо обод, дастурхонамон пурфайзу бобаракот бошад ва дар фазои ин ҷумҳурии азизамон, Тоҷикистони азиз, ҳамеша сулҳу амонӣ бошад ва ҳамаи мо дар пайи он кӯшиш кунем, ки барои ободии ин сарзамини муқаддаси худ заҳмату меҳнат дошта бошем. Бо ҳамин ният, бо ҳамин таманниёт барномаи имрӯзии, аввалини барномаи тозаэҷоди «Дар суҳбати соҳибдилонро» ҳусни оғоз мебахшем. Ва дар суҳбати мо низ ин шом як нафари соҳибдил, нафаре ки мо бо эшон солҳои зиёд ҳамкорӣ доштем, устоди арҷманд, раиси Шӯрои уламои дини вилояти Суғд, ҳоҷӣ Ҳусайн Мусозода. Устоди арҷманд, шуморо ба барномаи мо, ба студияи Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Ростӣ, имсол, ки соли 2018-ум, ҳамзамон як соли таърихӣ барои Симои Мустақили Якум буд, чун мо дар баробари фаъолият доштан ҳамчунин 20-солагии таъсисёбии худро ҷашн гирифтем. Ва барномаи «Маърифати ислом» аз рӯзҳои аввалини таъсисёбии телевизиони мо ҳамчун як барномае, ки ба дилу дидаи мардум, ба зеҳни мардум нишаста буд, пеш аз ҳама бо ҳузури гарми шумо, устод, ки воқеан тавонистем, ки дар ҳамкорӣ ин як барномаро таҳия созем ва бевосита дар саргаҳи он кор шумо будед, устод. Ва нақши шуморо дар ин кор ҳамешагӣ мо хуб медонем, арҷ мегузорем ва бозам бори дигар хушомадед мегӯям, чун оғози ин суҳбати мо бо иштироки шумо, бо ҳузури шумо. Чун сухан оғоз кардем дар мавриди оғози моҳи шарифи Рамазон, аввало моҳи шарифи Рамазон ба шумо низ муборак бошад ва мехостам сухани аввалини мо аз моҳи шарифи Рамазон бошад. Марҳамат, устод. Ибтидо мекунам ба номи Худо. Муҳтарам тамошобинони азизи телевизиони Симои Мустақили Якум, аввало ассалому алайкум. Дар ҳақиқат, мулло Илҳомҷон, Симои Мустақили Якум барномаҳои зиёд дар давоми 20 сол ба мардум пешниҳод кард, дили мардумро гирифт. Хусусан вақто ки мо дар ҳар ҷое ки бошем, дар бораи барномаи «Маърифати ислом» меравад. Мо як вақт як ҷо рафтиму як писарчаи 4-сола баромада бо ман саломат карда: «Ман шуморо мешиносам». Ман гуфтам: «Чӣ хел мешиносед? Шумо бо телевизион кор мекунед, да?» Дидед. Яъне ин ана ҳамон барномаҳое ки доимӣ буд, хусусан дар моҳҳои моҳи мубораки Рамазон мерафт. Ва имрӯз ҳам бошад, хизмати телевизиони Симои Мустақили Якум зиёд аст, мардум бо меҳру муҳаббат тамошо мекунанд. Ин ҳам як дастоварди ҳамаи шумоён аст, ки дар ҳамин ҷо ба мардум барномаҳо таҳия мекунед, хусусан дар моҳи мубораки Рамазон, ки имрӯз аввали моҳи мубораки Рамазон аст. Ман аз номи ходимони дин тамоми тамошобинонро муборакбод мегӯям ва аҳли кормандони Симои Мустақили Якумро низ муборакбод мегӯям. Ин моҳ моҳи муборак аст, чуноне ки дар Қуръони азимушан Парвардигор мефармояд: أستعيذ بالله، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Моҳи мубораки Рамазон моҳи нузули Қуръон аст. Агар нигоҳ кунем, мулло Илҳомҷон, Қуръон аз сар то ба охир ба манфаати тамоми дунё равона карда шудааст. Яъне дар ягон ҷои Қуръон бадӣ кун, як касро ғайбат кун, баръакс, аз бадӣ мегардонад, ба роҳи рост ҳидоят мекунад. Ин моҳ моҳи ибодат аст, ки мардум тавбаву истиғфор мекунанд. Моҳи хайру барака аст, ки Одамоне ки соҳиби мол ҳастанд ба аҳли камбизоат, ба муҳтоҷу ятимон дасти ёрӣ дароз мекунанд ва моҳи мустаҷоб шудани дуо аст. Иншоаллоҳ мо умед дорем, ки ин моҳи хайру барака ба диёри мо хайру баракот мебиёрад, мардуми моро муттаҳид мекунад. Мардуми мо дар ин моҳ бо якдигар некӯӣ мекунанд, дили якдигарро мебардоранд. Яъне моҳи хайру барака, моҳи шариф аст, иншоаллоҳ. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд, устоди азиз. Ростӣ, санаи 12 майи соли равон дар пойтахти кишварамон, шаҳри Душанбе, дар кохи муҳташами Борбад вохӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли фаъолони кишвар, бо аҳли ҷамоатчигии кишвар баргузор гардид. Ва ростӣ, чун тариқи шабакаҳои телевизионии кишвар он намоиш ҳам дода шуд ва мо дидем, ки дар он мулоқот пешвои миллат бо аҳли ҷамоатчигии кишвар бисёр масъалаҳои муҳими мубрими ҷомеаро матраҳ карданд. Дар ҳаллу баррасию ҳаллу фасли он аҳли ҷамоатчигии кишварро ба ҳамкорӣ даъват карданд. Гуфтанд, ки нақши шумоён дар ҳалли ин масъалаҳо хеле назар аст ва аз ҷумла шумо, ки худатон бевосита дар он маҷлис иштирок доштед, дар он вохӯрӣ ва аз ҷумла низ баромад кардед. Ман мехостам, дар ин маврид якчанд сухан мегуфтед, ки он пеш аз ҳама чӣ гуна сурат гирифт ва чӣ гуна буд. Марҳамат. Илҳомҷон азиз, дуруст қайд кардед, ки ин мулоқот пеш аз омадани моҳи муборак, яъне дар як марҳилае буд, ки дар ҳақиқат мардум ба моҳи мубораки Рамазон тайёрӣ медиданд. Мулоқоти ҷаноби олӣ бо аҳли ҷамоатчигӣ буд. Дар он ҷо одамони зиёд даъват шуда буданд, иштирок карданд, хусусан ходимони дин, имомхатибони масҷидҳои ҷомеъ, сархатибони масҷидҳои марказӣ, сархатибони вилоятҳо, раёсати Шӯрои уламои ҷумҳурӣ, кумитаҳои ба корҳои дин ва танзими ҷашну маросимҳо ва дигар ниҳодҳое, ки оид ба ҳамин дин ҳастанд ё мардуме, ки ба мафкураи мардум кор мекунанд, онҳо дар он ҷо иштирок доштанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат як нутқи пурмуҳтаво карданд дар он ҷо, ки хайр, бо тариқи телевизионҳо, барнома, васоити ахбори умум нишон дода шуд. Дар ин ҷо нутқи ҷаноби олӣ як таконе буд, як дастурамале буд барои ҳама, аз он ҷумла барои ходимони дин. Ман фикр мекунам, ки ин мулоқот пеш аз моҳи Рамазон як рамзи садоқати пешвои миллат ба миллати худ, ба дини худ, ба мазҳаби худ, ба он чи масалан ба мардум манфаат мебахшад, хусусан дар моҳи мубораки Рамазон. Ин эҳтироми пешвои миллат ба ин моҳи мубораки Рамазон буд. Ташаккур. Ростӣ, чун сухан дар мавриди арҷ гуфтем, эҳтиром гуфтем, дар ҳамон ҷо худи ҷаноби олӣ бисёр як нуктаи муҳима қайд карданд. Гуфтанд, ки воқеан пайравӣ доштанд ба мазҳаби ҳанафӣ ин худ як саодат аст. Гузашта аз ин, ана ҳамин мазҳабро ҳамешагӣ ҳамаи сокинони кишвар, аҳли мусулмони кишвар бояд дар зеҳни худашон ҷой кунанд ва ҳаргиз аз андешаи ғайр дар андешашон ҷой надиҳанд. Гузашта аз ин, ин пеш аз мазҳаби рост аст. Ва устод, шумо онҷо низ суханронӣ кардед. Ман мехостам бардошти шуморо аз он мулоқот пурсида бошам, ки бо кадом, гӯем, таассурот баргаштед. Пеш аз он ки ман ба сухан бароям, суханронии ҷаноби олиро нигоҳ мекардам, ки аз ибтидо то интиҳо ба манфаати мардум буд. Ҳар як калимаи он, ҳар як ҷумлае, ки ҷаноби олӣ баён карданд, дилсӯзӣ ба мардум буд, ғамхории мардум буд, ки миллат сарбаланд бошад, миллат соҳиби илму маърифат бошад, миллат аз ихтилофот дур бошад, миллат мазҳаби худашро нигоҳ дорад, чунки мазҳаби мо, мазҳаби Имоми Аъзам, як мазҳаби таҳаммулпазир аст, як мазҳабест, ки бисёр осониро масалан пешниҳод кардааст. Ҷаноби олӣ он вақто, ки сухан мегуфтанд, масъалаи ватану ватандорӣ буд, ки бояд мо ватандор бошем, бояд ҳар як нафар, вай қатъи назар вай ки аст, дар куҷо кор мекунад. Дар масалан вазифааш аз чӣ иборат аст, дар кадом маҳал зиндагонӣ мекунад, бояд Тоҷикистонро дӯст дорад. Барои Тоҷикистон ба қадри имкони худ масалан ҳисса гузорад ё ки коре кунад, ки дар маънавиёти мардум хизмат карда бошад. Аз он ҷумла ҷаноби олӣ дар бораи се қонун сухан карданд, ки манам дар атрофи ҳамон хостам, ки як фикри худро баён кунам. Ин татбиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодиҳои динӣ, татбиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ ва қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. Ҳар се ҳамин қонун ба касоне, ки дар ҳамон ҷо нишастанд, бисёртар мутааллиқ буд, ки мафкураи мардум бояд дуруст бошад. Хусусан ҷаноби олӣ дар бораи дину диёнат, фазилати дин баён карданд. Яъне пешниҳодҳое, ки масалан ҷаноби олӣ барои миллат карданд дар арсаи байналмилал, мағзи ҳамонро дар он ҷо ҷаноби олӣ гуфтанд. Яъне ғамхорӣ ба мардум ва гуфтанд, ки дар он ҷо ки ҳар як, иншоалло, баъди 2-3 сол 30-солагии истиқлолият ҷашн гирифта мешавад. Ҷаноби олӣ гуфтанд, ки ҳар як нафар бояд коре кунад. Мо бояд коре кунем, ки деҳаҳо мактаб дошта бошад, деҳаҳо ҳаммом дошта бошад, деҳаҳо сартарошхона дошта бошад. Ин кадом масалан президент мегӯяд? Президентҳо мебинам, ҳама хуб ҳастанд, лекин дохили мардум ба даромада он чи барои мардум зарур аст, инро баён кардан, ин як дилсӯзии ҷаноби олӣ буд, ки дар шаҳрҳо, деҳаҳо бояд ҳамаи ҳамин чизҳое, ки барои мардум зарур, аз он ҷумла гуфтанд оби нӯшокӣ, таъмин кардан ба оби нӯшокии мардум ё таъмири роҳҳо. Хусусан дар бораи ҳаҷ якчанд мисолҳоро оварданд, ки мардум бояд хуб ҳаҷ равад. Масалан, дар замони Шӯравӣ агар мо нигоҳ кунем, як нафар ҳаҷ мерафт ҳар сол, як нафар ҳаҷ мерафт. Ҳозир қариб 7000 нафар ҳар сол аз Тоҷикистон ҳаҷ меравад, ғайри он ки умраву дигар боз аз дигар давлатҳо, аз Россия мераванд ва аз дигар ҷоҳо мераванд, аз муҳоҷирати меҳнатӣ ҳаҷ мераванд. Як маротиба ҳаҷ рафтан фарз аст, лекин агар ҳамон ду маротиба, панҷ маротиба, 10 маротиба ҳаҷ мерафтагиҳо ҳастанд, агар онҳо беҳтар мешуд, ки ҳамон пули ҳаҷро ба як ятим, бечора, муҳтоҷ диҳанд. Дар ҳақиқат, агар Илҳомҷони азиз, агар мардуми мо одамони доро ҳастанд, агар ҳамин мардуми доро закоти худашонро бароварда аз рӯи Худо диҳанд, дар мо одами камбизоат намемонад, чунки 30% камбизоат одам аст. Мо 80% камбизоат буд. Хайр, мардуми мо кор кард, роҳбарии ҷаноби олӣ одилона ки буд, мардуми моро пеш бурд. Дастархони мо, алҳамдулилло, обод шуд. Ҳозир хонадонҳо обод, кӯчаҳо обод, ин нақбҳоро бинед. Яъне бояд мо шукр гӯем ва хусусан вазифаи ходимони динро дар он ҷо ҳам ҷаноби олӣ гуфтанд, ҳам дигарҳо баён карданд, ки мардум дарк кунад, ки дин экстремизм нест, дин терроризм нест, дин бадӣ нест. Ҳамаи динҳо, хоҳ вай дини христианӣ бошад, хоҳ яҳудӣ бошад, хоҳ ислом бошад, хоҳ ҳатто ҳамон динҳои бутпарастӣ ҳам як ҳадаф доранд. Ҳадаф ислоҳи ҷомеа аст, хизмат ба мардум аст. Аз он ҷумла ман ҳам ба қадри имкон баромада озодона сухан кардам. Ҳаракат кардем, ки фикри худро дар ҳамон ҷо баён кунем. Ман аз шукронаи тинҷу оромӣ сар кардам, зеро тинҷу оромӣ аз ҳама неъмати бузург аст. Вақто ки ватан тинҷ бошад, ором бошад, ибодат ҳам мешавад, кор ҳам мешавад, зиндагонӣ ҳам хуб мешавад. Хотири ҷамъ мешавад. Бале, вақто ки хотир ҷамъ набошад, вақто ки ноором бошад, намоз ҳам хонда намешавад. Ҳама солҳои 93 қариб ки мардум аз тамоми дину диёнат дур шуда буданд. Гуфтанд, ки ин дин ҷанг будааст. Дин ҳеҷ вақт ҷанг нест. Лекин сохтанд ҳамон чиза, масалан, ҷанги таҳмилиро ба миён оварданд, лекин аз дин сӯи истифода шуд. Одамон аз дин суистифода карданд. Ҳозир ҳам ана ҳамон ҳизби Наҳзати Ислом, ки хиёнаткор буду имрӯз хиёнаткор аст, ҳамчун масалан ҳизби экстремистӣ, террористӣ шинохта шудааст, аз номи дин гап мезад. Ё дигар ҷараёнҳо, ҷараёни салафия аст, як ихтилоф пайдо мекард. Ман ҳам фикри худро баён кардам, ки дин ин як насиҳат аст, дин одоб аст, дин ахлоқ аст, дин осонӣ аст. Масалан, мана моҳи шарифи Рамазон дар ҳамаи ибодатҳо, аз он ҷумла дар намоз, Худо гуфтааст, ки ту намозат рост истода хон, натавонӣ нишаста хон, натавонӣ хоб карда хон, ба ишора хон. Рамазон ҳам ҳамин аст. Моҳи шарифи Рамазон фарз шудааст, лекин осонӣ додааст Парвардигори олам, ки агар фаман кана минкум маризан ав ала сафарин фаиддатун мин айёмин ухар. Як оятро нигоҳ кунем, Худо мегӯяд, ки шумо рӯза доред, лекин касоне ки бемор ҳастанд ё мусофир ҳастанд, ё дар шарҳи ин фуқаҳои мо баён мекунанд, ки занҳои ҳомиладор бошад, ё касоне ки занҳое ки масалан онҳо фарзанди ширхорадор доранд ё дар ҷойҳои мушкилӣ кор мекунанд, вайҳо аз рӯза озод ҳастанду онҳо метавонанд, яъне ҳам беморҳо дар дигар вақт қазояшро доранд, баъди сиҳат шудан ё баъди он ки мусофир аз сафар баргардад. Ман дар он ҷо як чизро баён кардам, ки фуқаҳои мо масалан аз Қуръону ҳадис ва аз суханҳои Имоми Аъзам, аз таълимоти мазҳаби Имоми Аъзам истинботи масъала карда китобҳо навиштанд. Масалан, Фатовои оламгирӣ, Фатовои Базозия, Фатовои Қозихон, Хулосатулфатово, Маҷмуатулфатово. Ин фатвоҳое ки дар Осиёи Марказӣ, хусусан дар диёри мо, дар Самарқанду Бухорову Хуҷанду Кӯлобу дар тамоми диёри мо дар Осиёи Марказӣ дастуруламал буд, дар дин, дар ибодат, дар ҳамаи он гуфтааст, ки агар як мушкилие бошад, вай ба иҷозат дода мешавад. Масалан, онҷо ба хаббоз мегӯянд, нонвойҳо ё қассор. Ҳатто замонҳое буд, ки одамон либоси мардумро мешустанд ҷамъ карда. Козур. Ҳамонҳо ҳам иҷозат дода мешуд, чун вай либосшӯиам кори осон нест. Ё масалан, бисёр ташна мемондагӣ одамҳо ҳастанд, ки беморӣ доранд. Имрӯз ҳамон касалии қанд ҳаст, ки ташна мемонанд. Ё масалан, ман дар он ҷо як чиро хотиррасон кардам, нерӯгоҳи барқи оби Роғунро. Хай, мардум кор мекунад. Ҷаноби олӣ гуфтанд, ки 18 000 одам кор мекунад. Вайҳо дар ҳамин мушкилӣ кор мекунанд ва бояд ба онҳо ин чиз, ин масъала расонда шавад. Фикри ман ҳам ҳамон буд, ки он чи дин ҳаст, он чи дин гуфтааст, осонӣ додааст, ба мардум мо расонем. Кӣ мерасонад ба мардум? Ходимони дин мерасонанд, имомхатибҳо дар масҷидҳо, масалан, дар минбари масҷид ё ки дар дигар вақтҳое ки мардум ба ибодат ҷамъ мешаванд, дар намозҳои таровеҳ, бояд мо ба мардум осонии динро расонем, хусусан дар мазҳаби худ амал карданро расонем, ки ҷаноби олӣ чандин маротиба гуфтанд: мо мазҳаб дорем, мо пири мазҳаб дорем. Як ишорае буд, ки мардуми мо бояд аз мазҳаби худ рӯ нагардонанд. Баъзе одамон ҳастанд, ки аз мазҳаб рӯ гардонданд, аз ҳатто шиа шуданд ё ки ба ҷараёнҳои салафияву дигар ҳизбу ҷараёнҳои нодуруст даромаданд, ба ватани худ хиёнат карданд, ба миллати худ хиёнат карданд, ба дину мазҳаби худ хиёнат карданд. Бояд мо ҷавононро насиҳат кунем, ки ҳушёр бошанд ва ҳар хел ҷараёнҳову ҳизбҳо шомил нашаванд, ба ватани худ содиқ бошанд, ба мазҳаби худ содиқ бошанд, зеро мазҳаби мо як мазҳаби таҳаммулпазир, мазҳаби осонӣ аст, ки дигар мазҳабҳо аз ин мазҳаб истифода мекунанд, некӯӣ мегиранд. Бояд мо баръакс сӯи истифода накунем. Бале, ташаккур. Бесабаб Имоми Аъзам низ нагуфтаанд. Хуб, ташаккур. Ростӣ, ҳамешагӣ зимни суханронии худ Пешвои муаззами миллат дар мавриди шукрона гуфтан ва ҳам шукргӯӣ, гузашта аз ин, дар мавриди осоиш, дар муҳити, дар фазои осоишта зиндагӣ кардан бисёр мегӯянд. Ҳатто мисол мебаранд: шукрона кунед, чун Тоҷикистон доред, ватан доред, ҷое доред, ки дар харитаи ҷаҳон мақоми худро дорад, байни қариби 200 давлати ҷаҳон дар минбарҳои баланди Созмони Милали Муттаҳид овози худро дорад, як соҳиби як овози худ аст. Гузашта аз ин, бисёр миллатҳое ҳаст, ки 40-солаю 50-солаҳо Дар онҳо оромӣ нест, ҷанг ҳаст, ҳатто мақом надоранд, дар харита ҷой надоранд. Яъне ин чиз ҳамешагӣ, яъне ҳамешагӣ сари ақида бояд, андешаи дуруст кор бояд кард. Устод, сухан дар мавриди Роғун гуфтед. Шумо баъди он вохӯрӣ чанд рӯзи дигар дар пойтахт будед ва аз ҷумла аз рафти сохтмони нерӯгоҳи оби барқии Роғун низ дидан кардед. Хуб, бардоштҳо чӣ гуна аст, устод? Он ҷо кор чӣ гуна аст? Мо дидем, дар ҳақиқат ҳамин чиз масъалаи зарур аст. Банда ҳамроҳи раиси кумита оид ба корҳои дин ва танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷумҳурӣ Сулаймон Давлатзода ва раиси Шӯрои уламои ҷумҳурӣ Саид Мукаррам Абдуқодирзода мо 2 рӯз дар Роғун будем. Илҳомҷон азиз, вақто ки инсон мешунавад, ин дигар чиз аст. Вақто ки ба чашми худ мебинад, ин олами дигар аст. Вақто ки мо ба Роғун рафтем, ба нерӯгоҳи барқи оби Роғун, он иншооте ки имрӯз бино шуда истодааст, дар омада дар ҳайрат худи ман мондам, ки Тоҷикистон ҳамин қадар қудрат доштааст, ки ҳамин иншоотро бино карда истодааст. Бовар мекунед, вай як иншооте ки дар ҳайрат мемонед. Ҳамон масъулашон вақто ки мо аз нақбо мегузаштем, гуфтанд, ки зиёда аз 70 километр фақат нақб аст дар таги кӯҳ. Масалан, як нақби шаҳристон 5 километр аст. Ин қадар мо вақто ки мегузарем, нигоҳ мекунему дар ҳайрат мемонем, ё нақби Истиқлол 5 километр аст. 70 километр дар таги кӯҳ нақб аст. Вақто ки ҷое ки масалан агрегатҳо меистад, дар таги кӯҳ ҳаст, 300 метр чуқурӣ дорад. Дар ҳамон ҷо мардуми мо кор карда истодааст. Пурсидем, гуфтанд, ки 18 000 одам кор мекунад. 18 000 одам дар ҳамон ҷо таом мехӯрад, 18 000 одам дар ҳамон ҷо ҷои хобаш аст. 18 000 одам, аз ҳамин 18 000 одам агар бошад, 10 фоизаш хориҷиҳо ҳастанд, гуфтанд. Имперҷилову дигар, масалан, аз Италияву аз Германияву аз Хитою аз Россия ширкатҳои сохтмон ҳастанд. 90 фоизи он ҷавонони мардуми мо кор мекунад, миллат кор мекунад, ба кор таъмин аст, маоши баланд мегирад. Лекин вақто ки ба як ҷой мо дохил шудем, ҳамин қадар гарм, аз 40 градус боло аст гармӣ, кор карда истодаянд. Дар он ҳолат рӯза дошта намешавад. Як ҷои дигар меравем ва чуқурӣ аст, 10 градус гарм аст, одамон либосҳои гарм пӯшида кор карда истодаянд. Яъне як қисм ҷо гармӣ, як қисм ҷо хунукӣ аст. Як ҷои дигар меравед, ки масалан ғубору чангу мошинҳо кор карда истодааст, экскаваторҳо кор карда истодааст. Як ҷои дигар меравед, ки ҳамин қадар кор дар авҷ, ки овоз шунавида намешавад. Яъне нақбҳо, ин нақби шаҳристон вай бор, баъзе нақбҳо ҳаст, ки дарунаш 30 метр баландӣ дорад, ҳамон об омада аз 300 метр поён мефарояд. Яъне ана ҳамин ифтихори мо аст. Як сохтмони хеле бузургам аст. Бояд мардуми мо бо ин сохтмон ифтихор дошта бошад, ки дар Тоҷикистон ҳамин қадар сохтмони аср рафта истодааст, ки дар Осиёи Марказӣ чунин нерӯгоҳ нест. Нерӯгоҳи бузург мешавад. Ҳозир, алҳамдулилло, мана об баланд шуда, агрегати якуму дуввум тайёр аст, ки иншоалло дар моҳи ноябр, гуфтанд, ба кор шурӯъ мекунад. Яъне ин кор ифтихори миллати тоҷик аст. Ҳар як инсон бояд дар ҳақиқат қадри ватани худашро донад. Мо дар он ҷо бо онҳо суҳбат мекардем. Амон коргарҳо бисёр хурсанд мешуданд, ки мо намедонистем, мо маҷбур будем, ки рӯза дорем, ин рӯза омада истодаянд, моҳи шарифи Рамазон омада истодаянд, мо чӣ кор мекунем, гуфтагӣ мардум зиёд будаянд. Лекин онҳо мо гуфтем, ки ҳамин фатво аст, фатвои оламгирӣ аст, вазозӣ аст, хозин аст. Ҳамаи фатвоҳо барои мо муайян кардааст, ки дар чунин корҳои мушкилӣ шумо ба иҷозат дода мешавад. Хеле бисёр хуб қабул карданд. Мо 2 рӯз дар ҳамон ҷо истодем, суҳбат кардем, онҳоро бо тарғиб кардем, ки ин кори шумо фақат барои ҳозир не, барои 1000 сола ояндаи миллати тоҷик аст, ки ба мардуми мо манфаат мерасонад, иқтисоди мардуми моро баланд мебарад. 18,000 рӯшан мекунад. Аз ҳама кори савоб аст. Ин корҳои шумо гуфтем садақаи ҷория аст. Як кас як дарахт мешинонад, садақаи ҷория аст. Ин вақте гуфтем шумо барои миллат инқадар кор мекунед, ин беҳтарин савоб аст, гуфтем ба мардум расонидем. Ташаккур. Воқеан бисёр як сафари пурбаракот ҳам буд, ба хотири оне ки чун як ду навбат ман вақте ба минтақаи Ҷиргатол мерафтам, як ду се сол пештар, аз дур ҳамон гӯем сохтмонро медидам, ки масалан сохтмон дар ҳадди оғозу рафта истодааст, ва баъдан масалан чун тариқи ахбори омма, тариқи телевизор медидам ва чизе ки шумо гуфтед, воқеан ҳамон ҳикмати машҳури шунидан кай бувад монанд дидан ва сухан аз даҳони худи шумо масалан шуниданаш ростӣ, чун нафаре ки рафтед дидед. Гузашта аз ин, солҳои охири солҳои 92, миёнаҳои солҳои 2000-ум ин як бисёр душвор буд, ки ҳатто ҳамин барқкушӣ, меъёри маҳдудкунии барқ чӣ қадар мушкилӣ буд ҳам дар иҷтимоиёту иқтисодиёт ва ҳамаи он. Чуне ки худи ҷаноби олӣ гуфтанд, ки ин як афсона шуда дар таърих монд, ки масалан имрӯз аллакай давоми 2-3 соли охир дар фасли зимистон барқ дар тамоми ҷумҳурӣ таъмин аст. Гузашта аз ин, дар ҳолати бунёди ин нерӯгоҳи бузург, ки сохтмони аср мегӯем, бозам зиндагии мардум беҳтар мешавад, сатҳи зиндагии мардум. Ташаккур, устод, ва фикр мекунам, дар фарҷоми барнома агар ягон иловагӣ, ягон гуфтане дошта бошед. Ташаккур, Илҳомҷони азиз. Албатта, дар охир боз як бори дигар ман ёдовар мешавам, ки он мулоқоте ки роҳбари давлат, пешвои миллат бо аҳли ҷамоатчикӣ доштанд, як дастуруламал буд барои ҳама, барои тамоми мардуми Тоҷикистон, барои тамоми мардуми миллати тоҷик, хусусан барои ходимони дин. Яъне бояд мо имрӯз дину диёнати худро чуноне ки ҳаст ба мардум расонем, аз он сӯи истифода нашавад. Ҳадафи ҷамъомад, ман фикр мекунам, ки ин ободии Тоҷикистон буд, беҳтар кардани рӯзғори мардум буд ва ғамхорӣ ба ятимону камбизоатон буд, ки мардум бояд бо якдигар меҳру муҳаббат кунанд, дар ҳаққи якдигар суханҳои нек гӯянд, аз дасташон ояд як дасти ёрӣ дароз кунанд, дасти ятиму бечорагонро дар моҳи мубораки Рамазон гиранд. Ман боз як бори дигар ба ходимони дин муроҷиат мекунам, ки ана ҳамин суханҳои ҷаноби олӣ дар ҳақиқат ҳамаи мувофиқи ояти Қуръон, аз ҳадисҳои пайғамбар иқтибосҳои зиёд буд, онро дастуруламал кунанд, ба мардум дар намозҳои ҷумъа расонанд, мардумро насиҳат кунанд, ба корҳои савоб даъват кунанд. Ман таманно дорам, ки ватани мо Тоҷикистон тинҷу ором бошад, миллат таҳти роҳбарии пешвои миллат сарҷамъ бошад ва ходимоне ки дар ин телевизиони Симои Мустақил ҳамаи шумоён кор мекунед, ба ҳамаи шумоён тани сиҳат, хотири ҷамъ, хонадони обод аз Худо мепурсам. Ташаккур, устод. Ташаккури зиёд, устод, барои ин суханҳои нек ва ҳамчунин ташрифатон дар ин барнома, чун фоли нек аст оғози аввалин барномаи мо бо ҳузури шумо. Ва фикр мекунам, бозам гуфтаниҳо зиёданд дар он маҷлис, дар он вохӯрӣ бозам бисёр нуктаҳои матраҳ шуданд, ки мо дар барномаҳои минбаъдӣ албатта сари он мавзӯъҳо бармегардем ва ҳамаи онро дар алоҳидагӣ бозам барои бинандаҳо шарҳу тафсир медиҳем. Бори дигар, устоди азиз, барои иштирокатон ба шумо арзи сипос мекунам. Саломат бошед. Як чизро барои шумо, бинандаҳои арҷманд, ёдоварӣ шудани ҳастам, ки устоди азизи мо Ҳоҷи Ҳусайн Мусозода дар баробари як нафар ходими дин будан, нафари олими соҳиби дин будан, олими соҳиби сухан будан, ҳамчунин нафаре ҳастанд, ки соҳиби завқи баланди шеъргӯӣ доранд. Аллакай то имрӯз се китоби устод аз чоп баромад ва фикр мекунам, мо дар барномаҳои минбаъда ва аллакай китоби чорумашон низ бо номи «Тоҷикистон вориси Сомониён», ки аллакай дар дасти устодам. Устод, ин китоби навмана, ин китобе ки ин лаҳза шумо мебинед, «Тоҷикистон вориси Сомониён», китоби чаҳоруми устод аллакай аз чоп баромад. Ин далолат аз он медиҳад, ки устод дар баробари корҳояшон ҳамеша нафаре ҳастанд, ки бо воситаи амалашон низ ин корро дар ба мардум нишон медиҳанд, ки воқеан ҳам нафаре ки соҳибзавқ ҳастанд, ҳам ба шеърҳои худашон он чизе ки имрӯз барои ҷомеа зарур аст баён мекунанд. Ва мо дар барномаҳои навбатӣ албатта сари мавзӯи шеърҳои устод низ бармегардем, чун он вақте ба мазмуну мӯҳтавои Шеърҳои устод ғӯта мезанем, воқеан ҳам ҳамаи ин он панд аст, андарз аст, бардошт аз зиндагӣ аст. Ва бинобар ин барномаро мо низ бесабаб дар суҳбати соҳибдилон нагузоштем, то тавонем, ки мо низ аз суҳбати ин гуна соҳибдилон баҳравар бошем ва ин сухани дили онҳо барои ҳамаи мо шумо бошад. Бо умеди сарсабзии хонадон, бо умеди ободии ин диёре, ки номаш Тоҷикистони азизи мо аст, бо умеди оне, ки ҳар яке мо аз ин барнома барои худ баҳраҳои тоза бардоштем, инҷо барномаи нахустини дар суҳбати соҳибдилонро ҳусни анҷом мебахшем. Хайр, то барномаи навбатӣ, хонаатон обод бошад.